вақте давлати Сомониён сари қудрат омад, мустақил буд. аммо мустақил ба маънои имрӯзӣ набуд. мо қаблан гуфта будем ки давлатҳо дар қадим ҳамин тавр буданд. агар аз маркази ҳукм дур мебуданд, навъе истиқлоли зотӣ доштанд, аммо вақте сикка мезаданд, номи халифаро менавиштанд. бале. волии минтақа низ номи худашро ҳамроҳи номи халифа менавишт. ба ҳамин минвол Сомониён то охири ҳукмашон номи халифаро дар сиккаҳо менавиштанд. ва хутба низ ба номи халифа мехонданд, бале, ки ин дар он бале. замон муҳим буд. аммо як бор чунин шуда буд, ки номи халифаро дар сикка назаданд. яке аз халифаҳои аббосӣ, ки бо бувайҳиён ҳамкорӣ мекард. ҳатто халифа бувайҳиёнро бар зидди Сомониён барангехт. пас номи ӯро дар сиккаҳо нанавиштанд. бале, бале. пас Сомониён дар аҳди кадом халифа аз халифаҳои аббосӣ зуҳур карданд? дар асри Маъмун. дар асри Маъмун? хонадони онҳо аввалин бор дар соли 204 ҳиҷрӣ амир шуданду ба унвони амир шинохта шуданд. аммо падарашон аз ҷумлаи лашкари Абу Муслим буд. ниёи сулолаи Сомониён, ки лақабаш Сомонхудо буд ва дар дасти Абдуллоҳ ибни Асади Қасрии Фотеҳ мусалмон шуд. Абдуллоҳ ибни Асади Қасрӣ волии Бани Умайя дар Хӯросон буд. Тақрибан дар солҳои 108-110 дар он ҷо волӣ буд ва Сомонхудо аз бузургони шаҳри Балх буд. Тақрибан дар солҳои 108-110 дар он ҷо волӣ буд ва Сомонхудо аз бузургони шаҳри Балх буд. ӯ барои мулоқоти волӣ рафт ва волӣ бар ӯ таъсир гузошт ва ӯ дар он ҷо исломро қабул кард ва ҳатто аз муҳаббат ба Абдуллоҳ ибни Асад писари худро Асад номид. писарашро Асад номид ва ин Асад ибни Сомонхудо яке аз ровиёни ҳадис буд. ба ҷуз волӣ будан муҳаддис низ буд. ин аз хусусияти Сомониён аст, ки ҳама донишманд ва муҳаддис буданд ва баъзеи онҳо фақиҳ низ буданд ва баъзе дар шеъру шоирӣ даст доштанд. бале. ва дар соли 204 ҳиҷрӣ Маъмун онҳоро волии иқлими Мовароунаҳр таъин кард. онҳо 5 писар буданд. яке амири Бухоро шуд ва яке амири Самарқанд шуд. яке дар Шош, барои иттилоъ Қаффоли Шошӣ олими муфассир аз Шош аст ва дигаре дар Истарафшан ва дигаре дар Фарғона ва ҷумлаи ин шаҳрҳо зери ҳукми писарони Асади Сомонӣ уфтоданд. Сомонӣ. бале, Асади Сомонӣ. ин давра устод тақрибан то соли 267 идома ёфт. ва ҳамин тавр баъд аз он дар соли 287 Сомониён ба ҳамчун давлати нерӯманд шакл пазируфт. нахуст Аҳмад, бародари бузурги Исмоил, волии тамоми Мовароунаҳр шуд ва ӯ таҳти аморати Ғассон ибни Аббод волии Хӯросон буд. сипас дар замони Муътамид Аҳмад, бародари бузурги Исмоил, волии тамоми Хӯросон шуд бо амри Муътамиди Аббосӣ. ва ҳамин тартиб аморати Сомониён давлат ва дар замони Исмоили Сомонӣ ба авҷи давлат расид. исмоили Сомонӣ амири одил, олим ва солеҳ буд. олим буданаш ба ин маъност, ки ӯ илми Қуръону тафсиру фиқҳу ҳадисро бо таъаммуқ омӯхта буд ва китоби Ғарибулҳадиси Абу Убайд Қосим ибни Саллом ибни Абдуллоҳи Ҳиравии Бағдодиро аз ёд медонист ва Абу Убайд Қосим ибни Салломро дӯст медошт ва аз шогирдони Муҳаммад ибни Насри Марвазӣ буд. аз хисоли некаш ин буд, ки олимонро дӯст медошт ва бисёр икромашон мекард. ба ҳамин сабаб бисёри олимони сират ва таърихи ислом, муфассирон мисли имом Заҳабӣ ва Ибни Касир ва дигарон ҳама Сомониёнро ба некӣ ёд мекунанд ва таҳсин мекунанд ва мегӯянд онҳо аҳли фазл ва адл ва аҳли илм буданд ва олимонро икром мекарданд ва маорифи исломиро густариш медоданд. ҳувайдост, ки нақши онҳоро дар густариши ислом ҳеҷ кас инкор карда наметавонад. давлати Сомониён давлати хеле бузург аз назари ҷуғрофӣ бисёр васеъ буд ва умри давлат низ тӯлонӣ буд. он ба 180 сол наздик расида буд.
тақрибан 125-180 сол ҳукмронӣ кард. аз соли 819-875 мелодӣ то соли 999 1005. аз соли 875 то 999 тақрибан 125 сол ба шакли давлат буд. пеш аз 875 таҳти аморати Ғассон ибни Аббод буд, чунон ки қаблан гуфтем. ҳоло агар ба сарҳадҳои давлати Сомониён назар кунем, аз Қазоқистони имрӯза то Эрон то шаҳри Рай тӯл мекашид. дар авҷи қудрат ҳудуди Сомониён аз Мовароунаҳр, аз Бухорову Самарқанд ва Шош, Тошканд дар ҷониби шимол оғоз гирифта то вилоятҳои Балх ва қисматҳои шарқии Хӯросон, то атрофи Ҳирот ва наздик ба сарҳади Кобул идома дошт. дар ҷануб то доманҳои кӯҳистони Афғонистон ва канори паҳнаи Форс паҳн гашта буд. ҳамзамон Сомониён дар манотиқи ғарбӣ чун Табаристон, Рай ва Исфаҳон нуфуз ва ҳокимияти эътирофшуда доштанд. барои иттилоъ, шаҳри Рай акнун дар маркази минтақаи имрӯзаи ҷанубии Теҳрон аст. ҳатто байни Сомониён ва баъзе манотиқи Эрони кунунӣ ҷангҳои бисёре дар Табаристони қадим, дар Мозандарон ва Дамованд рух медод. ин минтақаҳо зайди мазҳаб буданд. воқеияти таърихӣ ин аст, ки байни Сомониён ва давлатҳои зайди мазҳаби ин манотиқ ҷангҳое рух медод.